мутобиқи маълумотҳо ба хел қарзи андозҳо дар сатҳи вилоят ба 1 сентябри соли 2020 маблағи 196 миллион сомонро ташкил дода нисбат ба аввали соли ҷорӣ дар ҳаҷми 27,1 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. дар сатҳи 14 шаҳру ноҳияҳо дар алоҳидагӣ ба хел қарзи андоз дар ҳаҷми 1,8 миллион сомонӣ кам гарда бошад ҳам мутаассифона дар 11 шаҳру ноҳияҳо ба хел қарзи андозҳо ба маблағи 28,9 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. аз он ҷумла шаҳри ноҳияи бохта 5,1 миллион сомонӣ, кушониён 1,4 миллион сомонӣ, вахш 3,7 миллион сомонӣ, хӯросон 2,5 миллион сомонӣ, абдураҳмони ҷомӣ 3,6 миллион сомонӣ, ҷайҳун 3,1 миллион сомонӣ, шаҳри туз 4,4 миллион сомонӣ, ёмон 96,000 сомонӣ, муъминобод 659,5 сомонӣ, восед 4,2 миллион сомонӣ, темурмалик 345,000 сомонӣ ва шамсдин шоҳӣ 68,8 сомонӣ нисбат ба аввали сол ба хел қарзи андозҳо афзоиш ёфт. сабаби асосии афзоиш ёфтани ба хел қарзи андозҳо асосан аз намуди андози иҷтимоӣ ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ мебошад. хоб дар миқёси вилоят ба хел қарзи андози иҷтимоӣ бо назардошти иҷтимоӣ, буҷетӣ ва ғайри буҷетӣ маблағи 114,2 миллион сомониро ташкил медиҳад ки аз ин 50,4 миллион сомонӣ қарзи андози иҷтимоии ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ ва 63,7 миллион сомонӣ қарзи андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ мебошад. вобаста ба сабаби зиёд шудани ба хел қарзи андоз нисбат ба аввали сол дар соли 2020 дар он бошад ки агар маълумотро назар кунем ба хел қарзи андозҳо нисбати аввали сол дар маҷмӯъ 27,1 миллион сомонӣ зиёд шудааст. агар таркиби бақияпулиҳои андозро гирем аз як намуди андоз ба хел қарзи андоз зиёд шудагиад. ин ҳам ба хел қарзи андози иҷтимоии ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ мебошад. мутобиқи маълумотҳо ба хел қарзи андози иҷтимоии ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ нисбат ба аввали сол дар ҳаҷми 27,5 миллион сомонӣ зиёд шудагиад. яъне аввали сол дар 22,5 миллион сомонӣ буд, дар як сол дар давоми 9 моҳ гирем агар 27,5 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. сабаби асосии зиёд шудани ба хел қарзи андоз асон асоби ба хел қарзи андози иҷтимоии ташкилоти муассисаҳои буҷетӣ мебошад. вобаста ба ситонани ба хел қарзи андозҳо дар қонунгузории андоз дар ҳақиқат ваколатҳо пешбинӣ шудагиад ки маҳкумоти андоз метавонад барои ситондани қарзи андозҳо ба самар татбиқ намояд. яке аз ваколатҳое ки ба маҳкумоти андоз дода шудааст яъне татбиқи чораҳои маҷбуран ситондани қарзи андозҳо нисбати субъективи қарздор мебошад. мутобиқи маълумотҳо дар давоми 9 моҳи соли 2020 аз ҷониби раисоти андоз ва маҳкумоти ҳудудии андоз дар вилояти хатлон нисбати зиёда аз 3721 андозкунандаи қарздор дар маҷмӯъ 4570 адад қарорҳо дар бораи маҷбуран ситондани қарзи андозҳо ба маблағи 120,1 миллион сомонӣ қабул карда шуда, аз ин ҳисоб ба бюҷет 93,1 миллион сомонӣ ворид карда шудааст ки дар маҷмӯъ 76% маблағи умумии қарорҳоро ташкил мекунад. аз шумораи умумии қарорҳо иҷроиши 3046 адади он ба маблағи 68,5 миллион сомонӣ пурра таъмин гардида, иҷроиши боқимонда қарорҳо дар раванди иҷроиш қарор дорад. зарурат ба қайд аст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 шумораи қарорҳо 1865 адад зиёд, қарорҳои пурра иҷрошуда 1060 адад, маблағи қарорҳо нисбат ба соли гузашта 24,1 миллион сомонӣ ва маблағи воридшуда аз ҳисоби қарорҳо бошад нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 24,7 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ба мақсади кам кардан ба хел қарзи андозҳо дар давоми 9 моҳи соли сифаришуда ба анвони 6355 андозкунанда огоҳномаҳо оиди пардохти қарзи андозҳо ба маблағи 158,6 сомонӣ ва 158,6 миллион сомонӣ огоҳномаҳои ирсол гардида, аз ин ҳисоб ба бюҷет 83,4 миллион сомонӣ ситонда шудааст. дар кодекси андоз пешбинӣ шудааст боби алоҳида, боби 12 моддаи 72 чораҳои таъмини иҷрои ӯҳдадориҳои андоз дар муҳлаташ иҷро нашуда. вобаста ба моддаи 72 кодекси андоз дастури методӣ қабул шудааст. дастури методӣ дар бораи маҷбуран ситондани қарзи андозҳо, яъне агар андозкунанда ихтиёран ӯҳдадории андозии худро ки дар назди давлат ба вуҷуд омадааст пардохт накунад, маҳкумоти андоз салоҳият дорад ки чораҳои пешбинандаи моддаи 72 кодекси андозро татбиқ намояд. мутобиқи моддаи 72 кодекси андоз агар андозкунанда ихтиёран қарзи андозро пардохт накунад, чораҳои зерини ситониши андозҳо татбиқ карда мешавад. якум ин ҳисобкунии фоизҳо ба маблағи ӯҳдадории андоз, ин фоизҳо ҳисоб мешавад. дуюм боз доштани амалиёти хароҷотии андозкунанда дар ташкилотҳои қарзӣ.
дигараш ситондани маблағи қарзи андозҳо аз сурати ҳисоби андозкунанда дар ташкилотҳои қарзӣ, ситондани қарзи андозҳо барои ҳабс ва ба фурӯш гузоштани мол мулки андозкунанда ва ситондани қарзи андозҳо аз ҳисоби маблағҳои пули нақди андозкунанда. Дар ҳақиқат дар қонунгузории андоз, яъне дар асоси кодекси андоз ба маҳкумоти андоз ваколат гузошта шудааст ки дар ҳолати агар андозкунанда одатдории андози худро дар муҳлаташ татбиқ иҷро накунад, маҳкумоти андоз ваколат дорад ки нисбати вай чораҳои маҷбуран ситондан дар шакли ситондани қарзи андозҳо аз ҳисоби ба ҳабс гирифта ва ба фурӯш баровардани молу мулк татбиқ намояд. Мисол дар ҳақиқат мисол оварда мешавад ки дар ноҳияи Ёвон филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷикистони банк барои иҷро накардани одатдории андоз ба маблағи муайян қарздор буданд. аз ҷониби худи филиал рӯйхати молу мулкшон пешниҳод карданд ки барои таъмини иҷрои одатдориҳои андоз минбаъд барои ба ҳабс гирифтан ва ба фурӯш баровардан пешниҳод карда шуд ва минбаъдам тибқи талаботи қонунгузории андоз расмиёти ба ҳабс гирифтан ва минбаъд ба фурӯш баровардани моликияти худи ҳамон субъект амалӣ карда шудааст. чӣ хеле ки қайд кардем бақияи қарзи андозҳо ба 1 сентябри соли 2020 196 миллион сомонро ташкил мекунад ки нисбати аввали сол 27,1 миллион сомонӣ зиёд шудагӣ. хоб дар ҳақиқат вобаста ба вазъи молиявии ҳамин ин он андозкунанда ва татбиқи босамари чораҳои маҷбуран ситондани қарзи андозҳо ба мо имконият медиҳад ки як борам агар ёнда натонем давра ба давра бақияи қарзи андозҳоро ба вуҷуд ситонем. дар мисол гуфта метавонем ки дар асоси талаботи моддаи 72 кодекси андоз андозкунандани худорат ва маҳкумоти андоз ҳам салоҳият дорад дар ҳолати аз ҷониби андозкунандаи қарзор вазъи молимулкиаш сатҳи беҳтар дар шавад воқеан нақшаи беҳбуди вазъи молиявиша маҳкумоти андозро пешниҳод кунад, маҳкумоти андоз бо ҳамин андозкунанда ба муҳлати то 6 моҳ созишнома ба имзо мерасонад ва нисбаташ чораҳои маҷбуран ситондани қарзи андозро боз медорад. сабаби пайдоиши қарз агар бигем кадом сабабҳо қатъи бақияи қарзи андоз ба вуҷуд меояд, якчанд сабаб шуда метавонад. аз нуқтаи назари маҳкумоти аз нуқтаи назари шахсан ман агар мутахассиси соҳа бигем, аз ҷониби бевосита ҳамон субъектҳо дуруст ихтиёрдорӣ ва самаранок равона накардани ҳамон маблағҳое ки дар ихтиёрашро дорад. яъне агар диккада гӯем андозкунанда эъломияи андозро ба маҳкумоти андоз пешниҳод мекунад, дар худи талаботи кодекси андоз пешбинӣ шудааст ки андозкунанда ӯҳдадор аст дар муҳлати то 15 рӯз баъд аз пешниҳод кардани эъломия маблағи бақияи қарзи андозро маблағе ки дар натиҷаи пешниҳоди эъломия ба вуҷуд омадагӣ ба вуҷуд пардохт кунад. ин ӯҳдадории вай аст. ҳангоми напардохтан нисбаташ баъдан ба андозкунанда огоҳнома ирсол карда мешавад. агар дар ҳамон муҳлати огоҳнома ихтиёран маблағи қарз пардохт нашавад, минбаъд чораҳои маҷбуран ситондан татбиқ мешавад. яъне аз нодуруст равона кардани маблағҳо мумкин бошад.